оиди батл қати бадик. ҳоли бисёриётон намедонед кияи як ошиқ ки ваас қадам мехона мегӯи арӯсаш кар боша. хулас инам хеле репери туфта. ман барои чӣ гапора гуфтаистам. ман то батл шидана мақсад гуфтуми чӣ намегум. хай трек бировардай пацан пеш аю 2020 да дис зада буд. ақапида будум фаҳмонда будум ша хуш рувак да ёдаш аст. хай инам бошу мехадора батл мехоҳад. проблема нест. лоя ҷамъ кунем миёем лои шапак мекунем. намиқа гап организаторош ҷамъш кунем сумша. 24 ба 7 тайёрам. батла мебинӣ мерини куда.